дар дуюмин рӯзи рақобатҳои қаҳрамонии осиё уқёнусия дар риштаи ҷудо Сомон Маҳмадбеков аввалин ҷудокори тоҷик буд ки ба майдон баромад ва бо Айяш Аҳмад аз кишвари Яман нерӯ санҷид. аз оғоз Сомон худро фаъолтар нишон дода, дар ниҳоят ҳарифи яманиашро дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта, даври аввали рақобатҳоро бо пирӯзӣ ба анҷом расонид. дар даври дуюми ин мусобиқа рақиби ҷудокори тоҷик Муҳаммад Муҳаммадӣ аз Эрон гардид, ки токунун соҳиби нишонҳои биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон, бозиҳои Осиё ва гран-приҳо шудааст. дуҷониб рақобаташон тӯлонӣ набуд ба Сомон Маҳмадбеков ин бор ҳам тавонист бо нигоҳ доштани ҳарифи пурқудраташ дар ҳолати осайкомӣ Муҳаммадии эрониро ҳам мағлуб намуда ба даври нимниҳоии мусобиқот роҳ ёбад. дар даври нимниҳоии қаҳрамонии Осиё уқёнусия Сомон бо рақиби деринаш Жансай Смагулов ба рақобат пардохт. Смагулов, ки ахиран дар гранд-слеми Тошканд дар зинаи дуюм қарор гирифта буд, бо Сомон дар вақти асосии нерӯсанҷӣ ғолибро муайян накарданд, зеро ҳамдигар ва усулҳои ҳамдигарро ба хубӣ медонанд. Смагулов бисёр эҳтиёткорӣ карда, соҳиби як огоҳӣ шуда, кор ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуд. дар вақти иловагӣ дода шуда ҳам дуҷониб натавонистанд аз ҳамдигар имтиёз ситонанд ва Смагулов, ки камфаъол буд, бо гирифтани 3 танбеҳ аз сӯи довари майдон мағлуб дониста шуду Сомон Маҳмадбеков ба финали қаҳрамонии Осиё уқёнусия баромада барои нишони тилло мубориза хоҳад кард. дар вазни 81 килограмм ду варзишгари тоҷик ҳузур доштанд ва аввал Ҳақназар Назаров, ки дар даври аввал озод буд, вориди майдон шуда дар даври дуюм бо варзишгари кишвари Кореяи Ҷанубӣ Ли Мун Ҷин нерӯ санҷид. ҳарифи ӯ соҳиби нишони тиллои гранд-слеми Абу-Даби ва мусобиқаи кушоди Осиё дар соли 2019 ва ҷоизадори чемпионати Осиё буда, Ҳақназар дар 3 маврид имкони касби имтиёзи вазариро дошт, аммо дар ниҳоят пас аз омӯхтани рақиби тоҷикаш Ли Мун Ҷин бо як зидди усуле соҳиби як вазаре гардид. дар идома талошҳои Ҳақназар самаре надода, бо ҳамин вазари варзишгари Кореяи Ҷанубӣ ғолиб гардиду варзишгари тоҷик аз идомаи рақобат маҳрум шуд. ҳамчунин дар ҳамин вазн ҷудокори дигари тоҷик Акмал Муродов бо Ребаҳӣ Халил аз кишвари Қатар дар даври дуюм нерӯ санҷид, зеро ӯ ҳам дар даври аввал озод буд. рақобати Акмал ҳам бо ҳарифи қатарияш мисли рақобатҳои аввалии Сомон Маҳмадбеков тӯлонӣ набуд ва ҳамагӣ ним дақиқа бештар тӯл накашида, Акмал тавонист Ребаҳиро дар ҳолати осайкомӣ то ба охир нигоҳ дошта соҳиби имтиёзи ипон ва равонаи даври чорякниҳоӣ гардад. дар даври чорякниҳоӣ Акмал Муродов дар муқобили қаҳрамони собиқи ҷаҳон Оидба ҷудо Саид Муллои Эрони Табор қарор гирифт, ки таҳти парчами Муғулистон баромад мекунад. пас аз гузашти 2 дақиқа аз рақобат ҳарду ҷониб танҳо соҳиби як танбеҳӣ шуданд, аммо дар идома Саид Муллоӣ фаъолтар буда, дар ниҳоят бо ҳамон усули ҳамешагиаш Саид Муллоӣ Акмал Муродовро ба тахтаи пушт зада бо имтиёзи ипон ғолиб гардид. дар даври тасаллобахш бошад, Акмал Муродов бо варзишгари кишвари Кореяи Ҷанубӣ Ли Сунгҳо зурозмоӣ кард. ин рақибаш ҳам ҷоизадори гранд-слем ва гран-приҳо буда, пас аз гузашти 1 дақиқа аз нерӯсанҷӣ дар зидди усуле Ли Сунгҳо соҳиби имтиёзи вазаре гардид. Акмал Муродов дар идома талош кард ин имтиёзи варзишгари Кореяи Ҷанубиро ҷуброн намояд, аммо дар ниҳоят Ли Сунгҳо буд, ки соҳиби боз як имтиёзи вазарии дигар шуда, дар маҷмӯъ бо имтиёзи ипон Акмал Муродовро аз идомаи рақобат барои нишон маҳрум кард.